инак тахфифи соли нави оғоз гардид. Нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, ба духтурони дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва муроҷиат кунед. Ба ҳама намуди дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Аз номи юристи ҷай муроҷиат кун, бо скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷей. Пеш аз барномаро шурӯъ кардам ба шумо хотиррасон мекунем ки ссилкае ки дар комментария закрепит кардагия дар омада дар ҳамҷа регистратсия кунен ва моро дастгирӣ кунен. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи фавтидани яке аз намояндаҳои ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр дар Федератсияи Россия ва баъдан ба саволҳое ки равон кардагӣ буден ҷавоб мегардонем. Қиёмиддин Саидов, намояндаи ширкати Тоҷик Эйр дар шаҳри Санкт-Петербург даргузашт. Футболбозони номии Тоҷикистон Нуриддин Давронов навиштааст: марҳум дастгири донишҷӯён ва варзишкорони тоҷик буд. Намояндаи ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр дар Санкт-Петербург Қиёмиддин Саидов хабар медиҳад шабакаҳои иҷтимоӣ. Бинобар иттилоъои расонаҳои хабарӣ, марҳум дар пайи беморӣ даргузаштааст. гуфта мешавад, ӯ чанд рӯзи охир зери дастгоҳи сунъии нафаскашӣ қарор дошт. Саидов 43 сола буд. Нуриддин Давронов, футболбози номии Тоҷикистон, дар саҳифаи фейсбукиаш аз даргузашти Қиёмиддин Саидов хабар дода гуфтааст. яъне ки яке аз намояндаҳои ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр дар Федератсияи Россия дар шаҳри Санкт-Петербург аз будани ана ҳамин беморӣ дар вуҷудаш аз дунё даргузашта ва Қиёмиддин Саидов дар қарор доштани Федератсияи Россия бисёр кӯмакҳо мекарда ба донишҷӯёне ки дар муҳоҷират қарор доранд ва кӯмакҳои худша бисёр ба варзишгароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд кӯмакҳои худша мерасонда, чунки дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ дар ин маврид бисёр нафарон варзишгарон суханҳо навиштанд ва дуо мекунем ки худованд ҷоша ҷаннат бигардонад. Акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Федия нависта: акай Сорбон, касоне ки ҳамин декабрда бираванд омада метавонанд ё ин ки не, муҳимай касе ҳамфикрай лайка монен то ки ҷавоб диҳанд. агар ки шумо ҳуҷҷатҳои вид на жителство ё ки РВП дошта бошен, дар ҳамин айни беморӣ вақте ба Ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд, ҳуҷҷатҳои шумо аннулировад мешавад. дар ҳолате ки мисол ин ҳуҷҷатҳоро надорен ба ватан бозгашт мекунен, аз ис рафтан то роҳҳо кушода нашаванд, шумо баргашта наметавонед. Темуров навистааст: салом алейкум акай Сорбон, мебахшӣ брат мегуфтӣ мода ки Тоҷикистон ба Россия рафта мешавад, илоҷ дора ё ки не, ҳамира фаҳмон илтимос. аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия бо чандин роҳҳо шаҳрвандои тоҷик рафта истоданд, вале ба чашми мо шумо маълум аст бисёртар дар шабакаҳои интернетӣ ки дар границаҳо ба садамаҳо дучор мешаванд, умуман рафтан мушкил аст, барое ки аз Тоҷикистон ба Беларусия рейс айни ҳол ҳастай. дар моҳи декабр вақте ки ба Беларусия сафар кардан бо ширкати Somon Air, баъдан аз Беларусия бо тариқи автомобил сарҳад мераванд, яъне ки аз сарҳади Россия мегзаранд. то сарҳад рафтана хела роҳи дигара тай мекунанд, ба ҳамин хотир ин кор рискай бародар. Беҳрӯз Қурбонов нависад: акай Сорбон, чӣ хел аз Тоҷикистон справкаи русӣ мегирӣ? ай куҷо дастрас мекунӣ? илтимос ҷавоб диҳед. справкаи духтура аз Тоҷикистон не, балки аз Федератсияи Россия аз ягон беморхонааш барои беморӣ доштани т равона мекунанд ба ному фамилияи т, яъне ки ҳам ягон мақсад духтурое ки ҳастанд дар онҷа шинос дошта бошӣ, дар ҳақиқат бемор бошӣ, метавонанд ки ба номи ти ягон справка роӣ кунанд ва даъватат кунанд ба Федератсияи Россия. Саид Авазов нависад: ака ман вид на жителство дорам, метавонам Тоҷикистон равам бо биём Россия. мо гуфтаем ки дар ҳамин ҳолат агар биёянд, дар ҳолате ки то айни ҳол марзҳо бастанд, вид на жительствои шумо аннулировад мешавад. Фатҳиддин нависад: саломат бошем бародар, мо ба ин дастгирии муҳоҷирора шумо сода карда мефаҳмонем. ҳазор раҳмати калон шуморам, саломат бошем бародар. Файзуллоев Комрон нависад: салом ака, аз Хитой ба Ҷумҳурии Тоҷикистон рейсҳо ҳастай ҳозир? якним ё ки 2 моҳ пеш гуфтугӯ кардан ва рейсҳоро кушода кардани буданд, яъне ки муқаррар кардан ки рейсҳоро кушода мекунанд, вале аз сабаби талабот набудан, яъне аз сабаби ки шаҳрвандо талабот надоштанд ки ба Хитой парвоз кунанд, аз ҳамин сабаб ҳоло бо кушодашон накардану ба
моҳҳои дигар ё ки баъди соли нав мумкин ки боз аниқ шавад. Барое ки ҳар куҷоеро ки агар сарҳадҳоша ё ки парвозҳоша кушода карданд, дар уҷа бояд талабот бошад. Ба як одам ё ки ду одам ягон ширкат ба ӯ давлат сафар намекунад. хс нависта чӣ хел ман нафаҳмидам. ё мегӯянд то тобистона раҳо ҳуй намешавад. дирӯз мо як навор кардагӣ будем ки шояд то тобистони соли 2021 ба муҳоҷирон бо сабукиҳо оварда шавад. И бародармон ба ҳамин хотири комментарияро навистай ту нотуғри фаҳмидӣ, вале мо дар ӯ видео нагуфтем ки то тобистони соли 2021 роҳҳо баста мемонад, балки гуфтем ки мумкин аст ки мақсад то тобистони соли 2021 боз ба муҳоҷирон сабукиҳо оварда шавад аз ҷониби президенти Федератсияи Россия, вале дар мавзӯи кушода шудан ё ки нашудан ягон чи аниқ нестай. Рустам Сафаров нависай: салом алейкум, сози зури дӯстам, ҳама дурӯғай, ҳамиҷа боши баъд мефаҳмӣ, айма хафа наша. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. ғарибон, мо аз шумо агар хафа мешидем ё аз шумо ягон кина дар дилмон мегирифтем, ихел дигар дар пеши видео намешидем, навор намекардем. ҳар касе ки чизе мега ҳаволаш ба худо. Сангинова нависай: ассалому алейкум бародар, шавҳари ма дар Россия қарор дора ва беморай, ҳамин асос шида метавона ки мо ба назди шавҳарам бирем. албатта ки метавона, вақте ки шавҳари ту дар Россия қарор дора ва ниёз ба нигоҳубини ҳамсари худаш дора, дар ин ҳолат ҳуҷҷати тиббии шавҳари ту лозима, яъне ки ба номи ту ҳуҷҷат равон мекуна аз Россия ки ма дар ҳолати беморӣ қарор дорам ва ниёз дорам ки ҳамсари ма ба наздам биёяву мара нигоҳубин куна. Дар ин ҳолат албатта ки метавонӣ ба ҳамин рейсҳои чартерӣ ба Федератсияи Россия интиқол дода шавӣ. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар Инстаграм саволотона равон кунед. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.